салом шунавандагони азиз, хабарҳои рӯзро мустақиман аз студияи марказии радиои муҳоҷир мешунавед. сафорати тоҷикистон дар Москав корҳои омодагӣ барои баргузории интихоботи вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом расида истоданд. тайёрӣ ба интихобот дар шаҳри Москав ҳанӯз як моҳ қабл шурӯъ гардида буд. чуноне ки дар сафорати Тоҷикистон ба радиои муҳоҷир хабар доданд, ҷиҳати ҳамоҳангсозии раванди омодагӣ ҳар ҳафта машварати мустақими видеоӣ миёни сафорат ва консулгариҳои генералии Тоҷикистон дар минтақаҳо баргузор шуда истодааст. ҳоло ҳозир дар бинои сафорат гӯшаи интихоботӣ ки дар он маълумотҳо дар бораи интихобот ҷой гирифтанд, толор ва кабинаҳои овоздиҳӣ ташкил шуда ҳамаи шароит барои иштироки шаҳрвандон дар ин маъракаи муҳими сиёсӣ таъмин гардидааст. ҳамин гуна участкаҳои интихоботӣ дар консулгариҳои генералии Тоҷикистон дар шаҳрҳои Санкт-Петербург, Екатеринбург, Новосибирск ва Уфа ташкил карда шудааст. ёдовар мешавем ки интихобот ба палати поёнии парлумони Тоҷикистон ва инчунин маҷлиси маҳаллии вакилони халқӣ рӯзи якшанбе 1 марти соли равон баргузор мешавад. барои 63 мандати вакилӣ 241 номзад мубориза мебаранд. аз ин шумора 41 нафар аз ҳавзаҳои якмандатаӣ ва 22 нафар аз рӯйхати ҳизбҳои сиёсӣ ва дар ҳавзаҳои ягонаи умумиҷумҳуриявӣ рақобат хоҳанд кард. дар байни номзадҳо расман ба қайд гирифта шуданд 48 нафар зан. алҳол тибқи маълумотҳои пешакӣ 4,7 миллион овоздиҳанда ба қайд гирифта шудааст. варақаҳои овоздиҳӣ бошад бо 4 забон тоҷикӣ, узбекӣ, русӣ ва қирғизӣ нашр карда мешавад. шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар Русия қарор доранд, метавонанд дар рӯзи баргузории интихобот бо истифода аз ҳуқуқи конститутсионии хеш ба участкаҳои интихоботӣ дар шаҳрҳои Москав, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Уфа ва Новосибирск ки дар биноҳои сафорат ва консулгариҳои Тоҷикистон ҷой гирифтанд, ҳозир шаванд ва раъйи худро ба номзадҳои арзандаи хеш изҳор намоянд. тибқи иттилои марказии хабари Ховар аз 12 то 14 марти соли 2020 дар маҷмаи Крокус Экспои шаҳри Москваи Федератсияи Русия, Кумитаи рушди сайёҳӣ гӯшаи сайёҳии Тоҷикистонро бо иштироки намояндагони соҳаи сайёҳии ҷумҳурӣ зери шиори Тоҷикистон кишвари сайёҳӣ дар 15-умин намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии Интермаркет 2020 муаррифӣ менамояд. намоишгоҳи Интермаркет 2020 дар майдони 2800 метри мураббаъ бо иштироки 1430 ширкати сайёҳӣ, 78500 иштирокчӣ аз 143 кишвар дар назар дошта шудааст. ҳадаф аз иштирок дар намоишгоҳи мазкур муаррифии шоистаи захираҳо ва имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон барои ҷалби сайёҳон аз Федератсияи Русия ва Иттиҳоди давлатҳои мустақил мебошад. дар баробари баргузории намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии Интермаркет 2020 дар шаҳри Москав 13 март дар доираи форуми байналмилалии иқтисодии давлатҳои иштироки аъзои Иттиҳоди давлатҳои муштаракулманофеъ, Конгресси байналмилалии сайёҳии Иттиҳоди давлатҳои муштаракулманофеъ ва ҷаҳон доир мегардад. дар он густариши масъалаҳои ҳамкорӣ дар бахши сайёҳӣ баррасӣ мешаванд. Somon Air шумораи хатсайрҳоро ба Деҳлӣ зиёд мекунад. парвозҳо дар ин самт ҳафтаи 2 маротиба мешаванд. ширкати ҳавопаймоии Somon Air аз 26 феврал хатсайри дуюмро дар самти Душанбе Деҳлӣ-Душанбе роҳандозӣ мекунад. тибқи иттилои хадамоти матбуоти ширкат, парвозҳо дар самти мазкур ҳафтаи 2 маротиба рӯзҳои чоршанбе ва якшанбе тариқи ҳавопаймои Boeing 737 амалӣ мешаванд. ҳавопаймои ин ширкат парвози аввалини худро ба Деҳлӣ 1 декабри соли 2019 анҷом дода буд, ки тавассути он 107 нафар аз Душанбе ба Деҳлӣ сафар карда буданд. айни ҳол ширкати ҳавопаймоии Somon Air парвозҳоро аз Тоҷикистон ба Олмон, Амурати Муттаҳидаи Араб, Туркия, Хитой, Ҳиндустон, Русия, Қазоқистон ва Узбекистон анҷом медиҳад. парки ширкати ҳавопаймоӣ аз ҳавопаймоҳои Boeing 737, 300, 800 ва 900 инчунин чархболи Airbus H125 иборат мебошад. мақомоти амрикоӣ аз Ашраф Ғанӣ хостааст ки маросими савгатёдкуниашро ба таъхир андозад. гуфтан ҷоиз аст ки Ашраф Ғанӣ рӯзи душанбе ба ҳадафи баргузории ин маросим комиссияи махсус таъсис дода буд. рақиби аслии ӯ Абдуллоҳ Абдуллоҳ ки натиҷаҳои интихоботро қабул надорад ва худро пирӯз медонад, чунин комиссияро низ таъсис додааст ва қарор аст рӯзи панҷшанбе савганди президентӣ ёд кунад. бино ба иттилои хабаргузории Reuters 24 феврал ҳадди ақал 2 манбаъ гуфтанд ки Амрико аз кашмакашҳои интихоботӣ миёни Абдуллоҳ Абдуллоҳ ва Ашраф Ғанӣ изҳори нигаронӣ мекунад. биноан ин манбаъ мегӯяд ки иддаои пирӯзии ду ҷониб
ки Вашингтон ҳеҷ кадомашро то ҳол ба таври расмӣ қабул ва табрик накардааст, метавонад кӯшиши Амрикоро барои сулҳ бо Толибон зери суол барад. Толибон пас аз як соли гуфтушунидҳо бо Амрико аз рӯзи шанбе ба муддати як ҳафта оташбас эълон карданд. ҳадаф аз ин оташбас фазое барои имзои созишномаи сулҳ миёни Амрико ва Толибон мебошад. қарор аст баъд аз имзои ин созишнома музокирот байни ҳукумати Афғонистон ва Толибон бо мақсади анҷоми ҷанг оғоз шавад. додистони кӯли Қирғизистон Откурбек Ҷамшидов айбдор будани гумонбарони парвандаи ҳодисае ки дар деҳаи Койтош рух дода буд тасдиқ кард. Дар ин бора вакили дифоъ Бактибек Автандил Уғулу хабар медиҳад. Ба гуфти ӯ дар доираи парвандаи мазкур 14 нафар аз ҷумла собиқ президенти Қирғизистон Алмазбек Отамбоев, вакили пешинии парлумон Равшан Ҷеймбеков ва Мейрбек Мискенбоев, вакили парлумон Ирина Карамушкина ва Асел Кадуранова, собиқ раиси дастгоҳи президент Фарид Ниёзов, ёвари пешинии президент Кундуз Жолдубоева, собиқ афсари амният Канат Сагимбоев ва ҷонибдорони Отамбоев Фарҳод Баҳаибиев, Канат Асманалиев, Респек Карибек, Уғул Марат Шаминов, Кабарбек Уғул Ноурӯз, Асангелди Какибоев айбдор мешаванд. Зидди 5 нафари дигар парвандаи алоҳида тартиб дода шудааст, зеро онҳо бо муфаттишон ҳамкорӣ мекунанд. Алмазбек Отамбоев дар ҳоли ҳозир дар боздоштгоҳи муваққатии Кумитаи амнияти Қирғизистон қарор дошта, ба ӯ то 26 соли зиндон таҳдид мекунад. Додистони кӯли Қирғизистон Отамбоевро дар чандин ҷинояти сангин, аз ҷумла дар робита бо ҳаводиси Койтош, ғайриқонунӣ озод кардани соҳибнифузуни ҷиноӣ Азиз Батукаев, фасодкорӣ ва ғайра айбдор кард. дар маҷмӯъ нисбати Отамбоев 14 айб эълон шудааст. хабари дигар. департаменти давлатии Иёлотҳои Муттаҳидаи Амрико ҷорӣ кардани таҳримотро ба 13 созмон ва шахсони алоҳида дар Русия, Ироқ, Чин ва Туркия эълон кард. хабар медиҳад РИА Новистӣ. ин иттилоъ аз ҷониби котиби давлатии Амрико Майк Помпео дар ҳузури хабарнигорон низ тасдиқи худро ёфт. Майк Помпео сабаби маҳдудиятҳо ё худ таҳти таҳримоти шадиди Амрико қарор гирифтани 13 ашхоси алоҳидаро дар Русия, Чин ва Ироқу Туркия дастгирии барномаи мушакии ҳастаи Эрон маънидод кардааст. дар изҳороти худ котиби давлатии Амрико мушаххас нагуфтааст ки кадом ширкатҳо ва ё шахсиятҳои алоҳида дар кишварҳои Русия, Чин, Ироқ ва Туркия дар рӯйхати таҳримот қарор доранд. аммо ҳамин мушаххас аст ки рӯзи душанбе 24 феврали соли ҷорӣ вакилони Сенати Амрико бо мактуби расмӣ аз котиботи давлатӣ ва вазири молияи Штатҳои Муттаҳида дархостанд ки зидди Русия бино ба пешгирии амалҳои тахрибкоронаш дар интихоботи дар пеш истодаи президенти Амрико таҳримоти нав ва шадид ҷорӣ кунонанд. имрӯз аз осоишгоҳи Харангон воқеъ дар 15 километрии шимоли шаҳри Душанбе ки минтақаи карантин мебошад, ҳамаи тоҷикистониёни аз шаҳри Ухани Чин ба ҷумҳурӣ омадаро ба хонаҳояшон ҷавоб доданд. он ҷо донишҷӯён, табибони онҳоро ҳамроҳӣ карда, кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, аъзои ҳайати сарнишинон ва инчунин ҳамагӣ 63 нафар дар карантин қарор доштанд. таври муовини вазири тандурустии Тоҷикистон Мирҳомуддин Камолзода хабар дод, онҳо 16 рӯзро дар минтақаи карантин гузаронданд. ҳамаи онҳо худро хуб ҳис карда, дар ҳеҷ кадомашон аломатҳои сироятии коронавирус ошкор нашудааст. то ҳол шаҳрвандони Чин ки дар мактабҳои олии ҷумҳурӣ таҳсил мекунанд, ба Тоҷикистон меоянд ва бо расидан ба ин ҷо дар минтақаҳои карантин ҷой дода мешаванд. то имрӯз дар кишвари мо ягон ҳодисаи сирояти коронавирус ба қайд гирифта нашудааст, гуфт Камолзода. ёдарас мекунем ки то ин замон 82 нафар аз минтақаҳои карантин ҷавоб шуданд. бо назардошти шахсони имрӯз рухсатишуда дар муассисаҳои тиббӣ 203 нафар боқӣ монданд. طبق اطلاع رسانه‌های خبری سپوتنیک، وزارت امور خارجه تاجیکستان امروز خبر فرار سفیر و بسته شدن سفارت در ایران را رد کرد و اعلام کرد که این گونه خبر اساس ندارد. وزارت امور خارجه تاجیکستان اوضاع‌ها اطراف بسته‌شوی سفارت و ترک ایران کردن دیپلمات‌های تاجیک را رد کرد. وزارت خبرهای پخش شده در شبکه‌های اینترنتی را که گویا سفارت تاجیکستان در تهران بسته شده و سفیر تاجیک ترک ایران کرده است بی‌پایه خواند. وزارت پهن این گونه خبرهای بر دروغ را کار دشمنان روابط دو کشور دانست. وزارت امور خارجه تاجیکستان تاکید کرد که در حال حاضر سفارتخانه جمهوری در رژه مقرری فعالیت دارد و هیچ یک کارمند سفارتخانه هیچ کجای نرفته است. این در حالی است که طبق اطلاع رسانه‌های ایران تعداد جانباختگان مبتلا به ویروس کرونا در ایران به 15 تن رسیده است. ادامه خبرها. президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Дональд Трамп барои мубориза ба бемории гузарандаи коронавирус аз Конгресс $2 миллиард талаб кард, ки
ки беш аз $1 миллиард дархост шуда аз буҷа барои омода кардани ваксина ва муҳофизати аҳолӣ аз вирус истифода мешавад. Рейчел Семел, сухангӯи идораи буҷаи Кӯҳи Сафед, гуфтааст, қисми боқимондаи маблағ барои дастгирии корҳои омодагӣ ва харидани таҷҳизот сарф хоҳад шуд. агар қаблан кумитаи тандурустии чин эълон карда буд ки маризии коронавирус аз роҳҳои ҳавоӣ мегузарад, акнун ин вирус дар сурати ба либос ва ашёи хона роҳ ёфтан метавонад инсонро сироят кунад. маҷаллаи The Journal of Hospital International менависад ки агар вируси корона ба либос ва ё ашёи хона роҳ ёбад, метавонад дар муддати 1 ҳафта зинда монад ва ба атрофиён хатарзо бошад. ба иттилои манбаъ, олимон дар гузашта вирусҳои спар ва мирсро омӯхта буданд, ба хулоса омаданд ки вируси корона ба ин ду вируси дигар ҳамшабеҳ аст. ин намуд вирусҳо қобилияти дар дарақт, коғаз, пластика, шиша ва либос ба муддати 1 ҳафта зинда монданро доранд, хулосабарорӣ намуданд олимон. ба таҳқиқи олимон, вирус бештар дар ҳорати паст ва намнок зинда мемонад. дар ҳамин ҳол олимони чинӣ ваксинеро сохтанд ки бино бар натиҷаи пешакӣ самаранокии худро дар табобати вируси корона исбот кардааст. мақомоти чин эълон карда буданд ки санҷиши клиникии ваксина на пештар аз охирҳои апрел сар мешавад. коркари он бошад якҷо бо давлатҳои дигар анҷом дода мешавад. ба истеҳсоли либоси варзишии кимоно дар Тоҷикистон якчанд ширкат машғул мебошанд. баъзе аз онҳо тасмим гирифтанд ки мустақилона ба истеҳсоли матоъ барои он шурӯъ кунанд, то ки нарх пасттар шавад. бино ба иттилои дафтари матбуоти вазорати саноат ва технологияи навини ҷумҳурии Тоҷикистон, айни замон дар ҷумҳурӣ корхонаҳои Фирӯз, Раҳимов А, Сапсан, Саре ва Профи ба истеҳсоли либоси варзишӣ яъне кимоно машғул мебошанд. гуфта мешавад ба мақсади пасттар намудани арзиши аслии маҳсулот дар назди ширкатҳои Фирӯз, Раҳимов А ва Профи коргоҳҳои буфандагӣ ташкил карда шудааст, ки матоъҳо барои истеҳсоли кимоно аз риштаҳои пахтагин омода мешаванд. истеҳсоли кимоно дар ҷумҳурӣ солҳои охир тамоили афзоишро касб намуда, соли 2017 ба маблағи 13,9 миллион сомонӣ, соли 2018 15,5 миллион сомонӣ ва соли 2019 18,8 миллион сомониро ташкил додааст, омадааст дар маълумоти вазорат. қисми бештари маҳсулоти тайёр ба ширкатҳои Русия ба монанди Явара Нева, Актаблу, Информсервис 2001, Спортивный мир Атеми ва ғайра содирот мешаванд. барномаҳои мо идома доранд. тӯли рӯз мо шуморо бо тозатарин хабарҳо ошно хоҳем сохт. бо мо бошед.